салом алайкум бародарони қаддум, рекламара сар кардум. Худо нигаҳбонт боша. Мана ширкати ҳоҷиён таксиё ки граница мера Қазоқистон, Россия мерамиёд. Шумо якум бора, дим бора насиб боша. Рафта омадасена? Чӣ хелам ширкат? Ҳамаш соз? Ягон документи кама ки хел вайрунранг боша чӣ хел мекунад? Мезгарон меравам. Бинӣ ширкати хуб, чӣ камбудӣ шид метавонад ки бо бободам занг зане ки камбудӣ чия. Гумони бад накунед. Иншоалло ба ҳама тинҷ, ором зиндагӣ. Меган ки кор намешавад. Кор чӣ намешавад? Кор десак кӯям. Одами корга дига. Ассалому алайкум. Васи тинҷи созӣ драси гардани тинҷи созӣ. Чхел дар меган ки кор. Баласе чубо? Биги ҳайко. Зинда бошӣ. Меган ки ҳами кор намешавад. Кор нест меган. Кор мешавад. Ина ман ҳозир ҳаминҷода кор да дуромадам. Дастсафка. Ина ҳай карда бурда истим оварда истим. Нағза. Бачаҳои киҷои шумо? Бачаҳои Фархор. Ай Фархори бостори зинда ва сарбаланд бош. Чӯ ай форма шо кабути формаи масъул мо Яндекс лавка шумо бобои қан самаката. Ай мо дигай, ё? Ай шумо дигай, мо дигай. Ҳар як фирма ба худаш ҳами форма дора? Бале. Чанд вақт кор кесди? Зиёда 2 сол мешав. Кор мекунӣ, ё? Ай Фархор ҷӯш меша? Фархор. Ай гӯш ко. ҳами мардими Фархор чӯ бобори қанағз мебинед шумо? Мо меҳмонсорем. Худо нигаҳбон боша. Барои ки бисёрем подписчикои ай Фархорам, ай Восиян, ай мардими Кӯҳистон чӣ хеле нағз мебинад боборро. Мо омадам яке гуфтам я видео кунам, я тамошо кунам, я вакинам. Не, вақте ки одам кор мекунад, гарм мешавад. Гарм мешавад. Ҳами кор да қызиқ чӣ хеле қызиқ дорем кор кардан. Бале, хам вақт соат меҳнати ҳалол ягон кас мисол ягон камти ягон чӣ надора бубиха ҳам ҷой меша ки меғалти ҷое ки ҳаста ки дам кораи кора ҳами ғарибида чанд сол шид гуфти кор кесо? 2 сола ягон вақте шида ки бепул монда бошӣ ҳозира бубиха ягон чӣ надора меша время ки бесум мемонӣ ҳаста время ки сум аст сум хати кӯбай мекунӣ ҳами як саволи ҳамчу бобо ба навасаи қандаш ягон бошида ки ҳами зиқ шида бошӣ ҳами зиқ шида бошӣ аҳли нобаробариҳои зиндагӣ шида вақтое мешавад дар ғарибӣ беквартира мемонӣ вақтое ҳаста ки мешавад одамои дӯстое ҳаста ки вақте ки зангш мезанӣ хеле вақтшон ҳаста хелешон мега ҳами мардум ҳами бародара ҳами рафиқа дар ҳами чӣ гуфтани ҳасти ба мардуми сарбуланди тоҷик ба ҳами мусофиро ғарибо чӣ гуфтани ҳасти? Зинда бошанд Тоҷикистон ба пеш бубешад. Ҳама вақт Тоҷикистон ба пешад. Худо нигаҳбонтон бошад. Ман барони кор. Ҳама вақт догу ҳастем. Биё хати шумо ягон сухан кинед. Сухан мекунед, изо мекашед. Хай ки чӣ гуфтани ҳастон? Мо инам ҷода омадем дуруст шид. Хати ҳами бародаро ҳамаш тоҷика. Мебинанд мара мехезанд, мебиёнд ва мекунанд, видео мекунанд. Неки бисёр сухан гуфтанӣ будам, неки блогера наиб биёд ҳами саволи ҳами барои чӣ метавон маҳкам кунута биё барои ҳами дастсафка як савол метавон ки чӣ хел меша ҳами дастсафка чӣ хел мекунад шумо чӣ мусофир мекунад дуруст ҳами два мекунад ягон чӣ нест хай ки бародаро
мардуми тоҷик чихел меҳмоннавозем. Вақте ки як меҳмон мебиёяд, агар меҳмон хона норам, агар омадани набошад, раҳда ки мебинем меҳмон мегзарад, меҳмонро вай мекунем. Ака мегӯяд хуби тенҷи, аввал салом метиҳем, ба мегӯем хуби ҳасти, тенҷи ҳасти, саломотият хуба, та аҳволпурсӣ мекунем, ба мегӯем ки як кило чой намездарем. زنده و سربار خیلی صحبت باقی بچه‌ها که کار کردن شما با هم خدا با خطی‌ها واخری میکنه با گپ میکنه با ما باشید با بابای بلاگر حاجی محمد زنده و سربار باشه.